ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад видеои навбати мо аз 7 дарвоза тарафи тиллобозор 4 рият. анами киртоора ма ба навор гирифтагим. то размери 60 дора. киртои бамбук беҳад хушруван. метавонед дархост кунед. ана ин намудош ламираж. ламиражош 130 сомон, бамбукҳо 140 сомонӣ. нархи донашай касе ки опт мегира бо арзон меша. ламиражош то размери ами 52 дора. бамбукош бошад калонай. марҳамат, агар дар кор боша доставка мекунем. метавонед ба мо нависед, бо ма пратар мефаҳмонам. дидед аз ин ламиражи бо дигар хеглошам ҳастай. узорош камакак дигар хелтаракай. баъд ҳаст аз ана ин намудош 150 сомонӣ инош. ино то размери 54-56 дорани сиёҳо. аз и сиёҳи ламираж ду фасонай турецки духтаги айда и намудша. бинед инчунин дариҷа анаи рангора хостум аз наздиктар нишон тиём. бамбукои 140 сомонара. ана баъд ангоркаги астай дар қисми боло. дидед 140 сомон иноям. ва ё то размери 52-54 дора. агар дар кор бошад доставка мекунем.